ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловатии вақт аст аз телевизиони душанбе. манзури шумо дар студия Зарина Абдураҳмон. 12 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба омодагӣ ба истиқболи ҷашни таърихии 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва дигар масоили ҳалталаб машварати корӣ доир намуданд. дар машварат ки бо иштироки раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва як қатор масъулини давлатӣ ҷараён гирифт масоили суръатбахшӣ ба созандагию бунёдкорӣ, омодагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2026 ва 2027 баррасӣ шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки ба сохтмону омодасозии корхонаи муассиса ва иншооти дигар ки тибқи барномаҳои истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шуданд суръат бахшида шавад. таъкид гардид ки дар доираи омодагӣ ба зимистони пешомад ва ҳам ба соли нави хониш ба тармиму навсозӣ ва таъминоти муассисаҳои соҳаҳои маорифу тандурустӣ таваҷҷӯҳи афзун зоҳир карда шавад. 12 июн дар шаҳри Душанбе конфронси навбатии байналмилалӣ таҳти унвони Осиёи Марказӣ меҳвари созмони ҳамкории Шанхай фазои сулҳ ва рушди муштарак баргузор шуд ки он аз ҷониби Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон, Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маркази дӯстӣ ва ҳамкории созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон ташкил гардид. конфронси навбатии байналмилалӣ таҳти унвони Осиёи Марказӣ меҳвари созмони ҳамкории Шанхай фазои сулҳ ва рушди муштарак дар радифи татбиқи муқаррароти дахлдор ки аҳамияти сиёсии он бори аввал дар эъломияи Душанбе оид ба 20-солагии сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай моҳи сентябри соли 2021 дар шаҳри Душанбе инъикос шудааст баргузор карда мешавад. конфронси соли ҷорӣ ба 25-солагии таъсисёбии созмон бахшида шуд. дар кори он муовинони вазирони корҳои хориҷии давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай, роҳбарони сохторҳои созмони милали муттаҳид ва созмонҳои минтақавӣ, инчунин сафирони давлатҳои узв ва кишварҳои шарики созмони ҳамкории Шанхай ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуданд ширкат варзиданд. конфронсро вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин ҳусни ифтитоҳ бахшида, зимни суханронӣ аҳамияти Осиёи Марказиро ҳамчун фазои муҳими ҳамкорӣ дар доираи созмони ҳамкории Шанхай таъкид намуд ва таҳкими пайгиронаи ҳамкориро ба хотири таъмини сулҳ, субот ва рушди устувор муҳим арзёбӣ намуд. дар маросими ифтитоҳи конфронс ҳамчунин паёмҳои видеои дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай Нурлан Ермекбаев ва муовини якуми дабири кулли созмони милали муттаҳид Амина Ҷейн Муҳаммад, котиби иҷроияи комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид дар Осиё ва уқёнуси Ором Армида Салсия Алишаҳбана ва дигар намояндагони воломақом ба иштироккунандагони конфронс пешниҳод гардиданд. кишварҳои Осиёи Марказӣ имрӯз дар фазои таҳкими амният, субот ва ҷаҳони одилона ва рушди низоми бисёрқутбӣ саҳми бориз гузошта истодаанд. аз ин ҷиҳат дар ин ҳамоиш доираҳои расмии кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай, доираҳои коршиноси академӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ба ҳам омада бо тавассути табодули афкор, баррасӣ ва дурнамои амнияти минтақавӣ, яъне ки пешниҳодҳо ва муҳокимаҳои судмандро манзур менамоянд. дар доираи нишасти пленарӣ миёни роҳбарони ҳайатҳои давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай аз ҷумла ҷумҳурии Беларус, ҷумҳурии Ҳиндустон, ҷумҳурии Исломии Эрон, ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Исломии Покистон, Федератсияи Русия ва ҷумҳурии Узбекистон табодули афкор сурат гирифт. дар суханрониҳои онҳо масоили таҳкими минбаъдаи эътимоди мутақобила, густариши ҳамкории бисёрҷониба ва рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои гуногун матраҳ гардиданд. ин ҳамоиш бо унвони Осиёи Марказӣ меҳвари созмони ҳамкории Шанхай, фазои сулҳ ва ҳамдистии осоишта мебошад ки барои Тоҷикистон ва умуман барои ҷаҳон хеле муҳим арзёбӣ мегардад. мо имрӯз дида истодаем ки дар ҷаҳон бениҳоят як равандҳои пуртазод гузашта истоданд, вазъияти ҷаҳонӣ ташаннуҷ мегардад ва дар ҳамин ҳолат яке аз ташкилотҳои бузурге ки бисёр мӯътадил кор кардааст, баҳри таъмини сулҳ кор карда истодааст, ин ташкилоти созмони ҳамкориҳои Шанхай мебошад. мо медонем ки
худи ҳамин созмони ҳамкории шанхай тавлидаш ҷои тавлидаш шаҳри душанбе мебошад ва бо иқдому ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалироҳмон чандин сол пеш панҷгонаи шанхай ба созмони ҳамкории шанхай мубаддал гашт. ба суханрониҳои роҳбарони сохторҳои созмони милали муттаҳид ва созмонҳои минтақавӣ аз ҷумла комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид барои осиё ва уқёнуси ором, машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё, маркази минтақавии созмони милали муттаҳид оид ба дипломатияи боздоранда барои осиёи марказӣ, иттиҳоди давлатҳои мустақил, созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, созмони ҳамкории исломӣ, созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид ФАО ва ЮНЕСКО низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. онҳо нақши созмони ҳамкории шанхайро ҳамчун платформаи муҳими муколама ва ҳамоҳангсозии талошҳо оид ба масъалаҳои муҳими рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ таъкид намуданд. В последние годы мы замечаем и наблюдаем, что в регионе, в нашем регионе, в Центральной Азии происходят необратимые процессы сближения. Я, пользуясь случаем, хотел бы обратить внимание, что взаимодействие государств-членов ШОС не должна ограничиваться только на уровне межгосударственным отношениям. Здесь большая роль принадлежит именно общественным организациям. И впервые в рамках Шанхайской организации сотрудничества начали функционировать институты народной дипломатии. То есть на общественном уровне уже дополняется взаимодействие между странами ШОС. Сегодня из 10 государств-членов ШОС в 6 уже функционируют подобные институты. И Центр дружбы и сотрудничества ШОС в Таджикистане при Академии госуправления, который является одним из организаторов сегодняшней конференции, безусловно, высока. Поэтому Узбекистан, Таджикистан – это не только соседи, географические соседи, но и исторические братья. баргузории конфронс пайравии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхайро аз таҳкими муколамаи созанда, рушди шарикӣ ва густариши ҳамкорӣ дар заминаи усулҳои эҳтироми мутақобила, баробарҳуқуқӣ ва ба эътибор гирифтани манфиатҳои якдигар бори дигар тасдиқ намуд. бо мақсади таҳлилу баррасии натиҷаҳои фаъолияти муассисаҳои тандурустии пойтахт, тақвияти ташкили корвонҳои саломатӣ, пешгирӣ ва мубориза бо бемориҳои сироятӣ ва ғайрисироятӣ, раёсати тандурустии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо прокуратураи шаҳри Душанбе ҷаласаи корӣ баргузор намуд. дар ҷараёни чорабинӣ масъалаҳои муҳими соҳа мавриди муҳокима қарор гирифт. гузориш дар таҳияи ҳамкоронамон. бо мақсади таҳлили фаъолияти соҳаи тандурустӣ, баррасии масъалаҳои мубрами соҳа ва муайян намудани вазифаҳои минбаъда, ҷаласаи навбатии раёсати тандурустии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар кори ҷаласа сардори раёсати тандурустии шаҳри Душанбе, намояндагони прокуратураи шаҳри Душанбе, роҳбарони муассисаҳои тиббию табобатӣ ва дигар масъулони соҳа иштирок намуданд. зимни ҳамоиш намояндагони прокуратураи шаҳри Душанбе оид ба масъалаҳои мубрами ҷомеа, аз ҷумла пешгирии ҷинояткорӣ, муқовимат ба терроризм ва экстремизм, мубориза бо падидаҳои номатлуб ва таҳкими эҳсоси ватандӯстию худшиносии миллӣ суханронӣ намуд. таъкид гардид, ки ҳар як корманди соҳаи тандурустӣ дар баробари иҷрои рисолати касбӣ инчунин бояд дар таҳкими суботу амнияти ҷомеа ва тарбияи дурусти шаҳрвандон саҳми арзандаи худро гузорад. дар ҷараёни ҷаласа масъалаҳои муҳими соҳа мавриди таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор гирифтанд. аз ҷумла натиҷаҳои фаъолияти муассисаҳои тандурустии пойтахт, ташкили корвонҳои саломатӣ, пешгирӣ ва мубориза бо бемориҳои сироятӣ ва ғайрисироятӣ, тақвияти корҳои фаҳмондиҳӣ миёни аҳолӣ, баландбардоштани маърифати тиббӣ ва ташаккули тарзиёти солим муҳокима шуданд. зикр гардид, ки ҳифзи солимии аҳолӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб рафта, барои расидан ба ҳадафҳои гузошташуда масъулони соҳа бояд фаъолияти худро бо сам тақвият бахшанд. таъкид гардид, ки татбиқи самараноки стратегияҳо ва барномаҳои давлатӣ, баландбардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ ва таъмини дастрасии аҳолӣ ба хизматрасониҳои бо сифати тандурустӣ бояд самти асосии фаъолияти ҳар як муассисаи тиббӣ бошад. дар фарҷоми ҷаласа ҷиҳати иҷрои бо сифати дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳбарони муассисаҳои тиббӣ вазифаҳои мушаххас гузошта шуданд.
дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони роҳҳои пешгирии муқовимат ба савдои одамон баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин бора омода шудааст. конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони роҳҳои пешгирии муқовимат ба савдои одамон дар доираи татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 июли соли 2025 дар бораи нақшаи миллии муқовимат ба савдои одамон дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2025-2027 ва қарори раиси ноҳияи исмоили сомонӣ аз 14 марти соли 2026 дар бораи тасдиқ намудани нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе оид ба муқовимат ба савдои одамон барои солҳои 2025-2027 ташкил карда шуд. дар кори конференсия намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони соҳаҳои маориф ва тандурустӣ, инчунин дигар субъектҳои масъули пешгирии савдои одамон иштирок намуданд. дар ҷараёни конференсия масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе оид ба вазъи кунунӣ, роҳҳои пешгирӣ, баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон ва тақвияти ҳамкориҳои сохторҳои давлатӣ дар самти муқовимат ба савдои одамон маъруза намуданд. имрӯз дар ноҳияи исмоили сомонӣ конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони роҳҳои пешгирии муқовимат ба савдои одамон баргузор гардида истодааст ки ҳадафи асосии чорабинии мазкур ин татбиқи нақшаи миллии муқовимат ба савдои одамон барои солҳои 2025-2027 баланд бардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ, тақвияти ҳамкориҳои мақомоти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ, инчунин пешгирии ҳар гуна шаклҳои савдои одамон ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон мебошад. аз зимни конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони роҳҳои пешгирии муқовимат ба савдои одамон таъкид гардид ки мубориза бо савдои одамон яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатӣ буда ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти давлатӣ, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ барои пешгирии ин падидаи номатлуб аҳамияти хос дорад. иштирокчиён вобаста ба таҳкими ҳамкориҳои байни идоравӣ, баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқи аҳолӣ ва истифодаи роҳу усулҳои муосири пешгирии савдои одамон мубодилаи афкор намуданд. ҳамчунин зикр гардид ки корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни ҷавонон, хонандагон ва дигар қишраҳои ҷомеа бояд мунтазам тақвият дода шаванд, то шаҳрвандон аз хатарҳо ва паёмадҳои савдои одамон огаҳии бештар дошта бошанд. дар анҷоми чорабинӣ ба иштирокчиён тавсияҳо оид ба густариши корҳои иттилоотию маърифатӣ ва таҳкими ҳамкориҳо байни сохторҳои дахлдор пешниҳод гардида, омодагии онҳо ҷиҳати саҳмгузорӣ дар пешгирии ин зуҳуроти номатлуб таъкид карда шуд. бо мақсади татбиқи талаботи қарори раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ аз 31 майи соли 2017 дар бораи амалисозии лоиҳаи низоми пардохти электронии роҳгиро ва назорати он дар нақлиёти мусофирбари истифодаи умумии шаҳри душанбе аз ҷониби гурӯҳи доимамалкунанда оид ба пешгирии фаъолияти ғайриқонунии воситаҳои нақлиёти сабукравӣ таксӣ, микроавтобусҳои хатсайргард ва худсози трафаретӣ чорабиниҳои назоратӣ гузаронида шуд. бо мақсади таъмини риояи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи нақлиёти мусофирбар, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва пешгирии фаъолияти ғайриқонунии таксиронӣ аз ҷониби кормандони мақомоти дахлдор дар кӯчаю хиёбонҳои пойтахт рейди навбатии санҷишӣ баргузор гардид. зимни баргузории санҷиш ҳолатҳои фаъолияти ғайриқонунии баъзе воситаҳои нақлиёти мусофирбар аз ҷумла таксиҳо ва микроавтобусҳои беҳуҷҷатҳои зарурӣ, риоя накардани талаботи қонунгузорӣ ва истифодаи ғайриқонунии трафаретҳои хатсайрӣ ошкор гардида, нисбат ба қонунвайронкунандагон чораҳои дахлдор андешида шуданд. фаъолияти ғайриқонунии баъзе ронандагон на танҳо ба рақобати солим дар бозори хизматрасонии нақлиётӣ халал мерасонад, балки метавонад ба амнияти мусофирон низ таъсири манфӣ расонад. дар доираи ин тадбирҳо гурӯҳи корӣ бо иштироки кормандони прокуратураи шаҳри душанбе, раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар шаҳри душанбе ва кормандони бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе фаъолияти нақлиёти мусофирбарро мавриди санҷиш қарор доданд. ҳадафи асосии баргузории чунин рейдҳо таъмини амнияти мусофирон, баланд бардоштани фарҳанги хизматрасонӣ, пешгирии фаъолияти ғайриқонунӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди низоми муосири нақлиёти мусофирбар дар пойтахт арзёбӣ мегардад. солҳои охир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе барои рушди низоми муосири таксӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст, вале бархе аз ронандагон бо сарфи назар кардани талаботи қонун
қонун ва меъёрҳои амалкунанда ба фаъолияти ғайрирасмӣ машғул шуда ба фаъолияти ширкатҳои расмӣ таксӣ ва танзими бозори хизматрасонии нақлиётӣ монеа эҷод мекунанд. аз ин рӯ мубориза бо таксиронии ғайриқонунӣ ва баландбардоштани фарҳанги риояи қонун дар байни ронандагон яке аз самтҳои муҳими фаъолияти мақомоти дахлдор ба шумор меравад. баъзе ронандагон бе гирифтани иҷозатномаи дахлдор ва бе риояи талаботи муқаррар гардида ба интиқоли мусофирон машғул мешаванд. дар асоси нақша чорабиниҳои тасдиқ гардида аз тарафи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Душанбе баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ оид ба ҳамлу нақли мусофирон, нигоҳдории ҳолати техникӣ ва тозаву озода нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёти мусофирбари ҷамъиятӣ, пешгирии фаъолияти ғайриқонунии воситаҳои нақлиёти сабукрави таксӣ бо лавҳаҳои худсоз яъне трафарет, гурӯҳҳои корӣ созмон дода шуда дар кӯчаю хиёбонҳои шаҳри Душанбе рейдҳои муштарак амалӣ карда шуд. дар натиҷа ҳолатҳои зиёди қонунвайронкунӣ аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбар ошкор карда шуда бо моддаҳои дахлдори кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуд. мин баъд низ гузаронидани чунин рейдҳои муштарак аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Душанбе идома ёфта, аз ин рӯ аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбар талаб карда мешавад ки зимни ҳамлу нақли мусофирон фаъолияти худро дар асоси талаботи қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монанд. дар ҷараёни рейд нисбати як қатор қонунвайронкунандагон санадҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ба онҳо барои бартараф намудани камбудиҳо дастуру тавсияҳои мушаххас пешниҳод гардиданд. ҳамзамон бо ронандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда ба онҳо зарурати риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, доштани ҳуҷҷатҳои зарурӣ ва фаъолияти қонунӣ шарҳ дода шуд. масъулин изҳор доштанд ки чунин чорабиниҳо минбаъд низ ба таври мунтазам идома ёфта нисбати шахсоне ки ба қонуншиканӣ роҳ медиҳанд ва ба фаъолияти қонунии ширкатҳои таксӣ халал мерасонанд чораҳои дахлдор андешида хоҳанд шуд. риояи қонун, эҳтиром ба ҳуқуқи дигарон ва анҷом додани фаъолияти мусофиркашонӣ дар доираи меъёрҳои муқарраршуда кафили таъмини тартибот ва хизматрасонии босифат ба шаҳрвандон мебошад. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 129 ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе ҷамъбасти даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо иштироки 150 нафар ғолибони даври ноҳиявӣ доир гардид. дар он ғолибон қадрдонӣ ва ба даври шаҳрӣ рохат гирифтанд. гузориш дар ин бора омода гардидааст. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат даври ноҳиявии он дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе ҷамъбаст гардид. дар маросими ҷамъбастии он масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ, ғолибон ва нафарони масъул ширкат варзиданд. маврид ба зикр аст ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия математика, физика, астрономия, химия, биология, география, технологияи иттилоотӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ доир карда шуд. пас аз хулосаи ниҳоии ҳайати ҳакамон, ғолибони даври ноҳиявӣ муайян гардида ба даври шаҳрӣ рохат гирифтанд. дар озмуни мазкур зиёда аз 785 нафар аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимӣ, донишҷӯён, магистрону аспирантон, омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ ва донишгоҳу донишкадаҳои олии касбии ҳудуди ноҳия иштирок варзиданд. аз шумораи умумии иштирокдорон дар ин озмун 150 нафар ба даври шаҳрӣ рохат гирифтанд. дар идомаи чорабинӣ қисмати ҳавасмандгардонии ғолибону фаъолони озмун сурат гирифт. ғолибон бо ифтихорнома, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ дар вазъияти тантанавӣ сарфароз гардонида шуданд. инак дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷои аввал гардидам. ин бори аввал нест ки ман дар ин озмун иштирок меварзам. соли гузашта низ то даври ҷумҳуриявӣ рохат ёфта дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои ифтихорӣ гардидам ва имсол ҳамаи кӯшиши худамро мекунам ки дар давраҳои минбаъдаи озмун низ сазовори ҷои намоён гардам. ҳамин тариқ дар раванди чорабинӣ ғолибони ҳамаи номинатсияҳои озмун қадрдонӣ гардиданд. ин озмун ҳамчун макони рӯйдодҳои муҳим ва платформаи ташаккули истеъдодҳои ҷавон дар сатҳи шаҳр ва кишвар нақши муассир дорад ва умед аст ки дар оянда низ ба таҳкими шеваҳои омӯзиш ва таҷрибаомӯзӣ мусоидат хоҳад кард.
гуфтанд ба маврид аст ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ҳамасола доир карда шуда, озмун бо мақсади рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ, навоварӣ, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ доир мегардад. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур, озмуни гирандагони стипендияи раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе баргузор гардид ки дар чорабинии мазкур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, намояндагони зерсохторҳои мақомот, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, масъулин ва довталабон ширкат намуданд. дар ҳамоиши гирандагони стипендияи раиси ноҳияи шоҳмансур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, намояндагони зерсохторҳои мақомот, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва довталабони озмуни гирандаи стипендияи раиси ноҳияи шоҳмансур ширкат намуданд. муовини раиси ноҳия зимни суханронии хеш довталабони озмунро шодбош гуфта, аз дастгириҳои давлатии ҷавонон, хусусан дар мадди аввали сиёсати худ қарор додани сиёсати давлатии ҷавонон аз ҷониби пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар гардид ва доир ба дастовардҳои ҷавонон ва саҳми онҳо дар пешрафти ҷомеа ибрози андеша намуд. ҳамзамон ҷавонони даврони соҳиби истиқлоли кишварро ҷиҳати ҳифзи манфиатҳои миллӣ, арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ва ватандӯстию хештаншиносӣ ҳидоят намуда, таъкид доштанд ки чун пайравони асли пешвои муаззами миллат дар рушду номои кишвар бо дастовардҳои назаррас саҳмгузор бошанд. дар идома масъулин бо шукргузорӣ аз сулҳу ваҳдати миллӣ, оромию осудагии кишвар миннатдории самимонаи хешро ҷиҳати дастгирии ҳамаҷонибаи ҷавонон ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён доштанд. баргузории чунин озмунҳо ин пайваста дастгирӣ намудани хонандагони фаъол, ҳушёр, донишманд ва босавод мебошад ва мақсад ва ҳадафҳои баргузор намудани чунин озмунҳо ин ҳам бошад сайқал додани дониши хонандагон ва тарбияи онҳо дар роҳи илмомӯзӣ ва тайёр намудани кадрҳои ҷавону соҳибистеъдод мебошад. ва имсол бо дастгирии раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе шумораи гирандагони стипендияи раиси ноҳия аз соли таъсисёбӣ ки 20 нафарро ташкил медод, имсол бошад ба 55 нафар оварда расонида шуд ки ин ҳам аз дастгириҳои пайвастаи раиси ноҳия шаҳодат медиҳад ки яъне дар самти сиёсати давлатии ҷавонон бевосита дастгириҳо менамоянд. ҳамин гуна бо иштироки довталабони стипендияи раиси ноҳияи шоҳмансур барои соли таҳсилии 2025-2026 озмун дар синфхонаҳо ба кори худ шурӯъ намуд. довталабон аз рӯи барнома ва фанҳои таълимӣ донишу маҳорати худро санҷиданд. бояд гуфт ки дар озмун 221 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳияи шоҳмансур иштирок намуда, 55 нафари онҳо гирандаи стипендияи раиси ноҳияи шоҳмансур мешаванд. дар заминаи сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати давлатии кор бо ҷавонон ва варзиш дар меҳвари диққати давлат ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. маҳз ҳамин ғамхориҳост ки имрӯз ҷавонон дар самтҳои мухталифи соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар пайваста дастгирӣ меёбанд. таъсис ёфтани стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, стипендияи раиси шаҳри Душанбе ва стипендияи раиси ноҳияи шоҳмансур барои наврасону ҷавонон намунаи олии таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба насли ояндасози мамлакат буда, барои ҳавасманд намудани насли ҷавон ҷиҳати ба таҳсили муносиб фаро гирифтан, ташаккул додани маҳорат ва малакаю истеъдоди онҳо мусоидат менамояд. бо ибтикори шуъбаи библиографии Китобхонаи Миллии Тоҷикистон, рӯнамои китобномаи шарҳи ҳолии Сипер Абу Абдуллоҳи Ҳасанзод бо иштироки доираи васеъи олимону муҳаққиқон, шоирону нависандагон, роҳбарият ва кормандони Китобхонаи Миллӣ баргузор гардид. чорабинӣ бо сухани ифтитоҳии роҳбарияти Китобхонаи Миллӣ оғоз гардида, зимни баромад иброз гардид ки Сипер Абу Абдуллоҳи Ҳасанзод бо нигориш ва сабки вижа ба адабиёт ворид шуда, василаи заҳмату бедурхобиҳо дар жанрҳои гуногуни адабӣ асарҳои шоистаи замон таълиф намудааст ки
хонандагони сершумор аз онҳо баҳраваранд. нависанда ба мавзӯи дарднок ё ба истилоҳ доғи рӯз даст зада баробари масъалаҳои иҷтимоӣ, ахлоқию манавӣ кӯшидааст ки баъзе аз чеҳраҳои тобноки илму адабу фарҳанги миллӣ бар асари аз оташу дуди ҳаводиси таърих осебдидаву ба гӯшаи фаромӯшӣ афтодаро дар сугвораи хаёл як эҳё намояд. Китобномаи шарҳҳолӣ аз пешгуфтор, мақолаи муқаддимавӣ, 4 фасл, зерфаслҳо ва кӯмакфеҳристҳо иборат аст. ҳар қисмат ё бахш ҷобаҷо гузошта таърихи нишон додани манбаъ ва маъхазҳо дақиқан сабти ном ва рақамгузорӣ карда шудааст. Китобнома баъди аввалсухан ё мақолаи муқаддимавӣ тарҷумаи ҳол ва санаҳои муҳими ҳаёт ва фаъолияти эҷодии нависанда Сипеҳр Абуабдуллои Ҳасанзодро фаро мегирад. Дар идомаи чорабинӣ иштирокчиён маъруза намуда қайд карданд ки осури Сипеҳр Абуабдуллои Ҳасанзода дар тарғиби арзишҳои миллӣ, худшиносӣ, ватандӯстӣ ва ҳифзи забону фарҳанги тоҷикӣ саҳми назаррас дошта барои насли ҷавон мактаби омӯзиш ва ибрати зиндагӣ ба шумор меравад. Осури адабии Сипеҳр Абуабдуллои Ҳасанзод на танҳо дар қаламрави Тоҷикистон, балки берун аз он низ таваҷҷӯҳи пажӯҳандагон ва суханваронро ба худ ҷалб намудааст. нигориш ва сабки хосаи ӯ ки андешаи тоза, ташбеҳҳои нозук ва диди иҷтимоиву фарҳангӣ дар рӯзгори пуртаҳаввули равшанбинонаи фарогири масоили умдатарини ҳаёти инсоният ба ҳам омехтаанд, бар он боис шудааст ки асарҳои нависанда дар муҳити адабу фарҳанги хориҷӣ пазируфта шаванд. дар анҷоми рӯнамоӣ миёни иштирокдорон табодули афкор сурат гирифта, меҳмонон назару андешаҳои худро дар робита ба хусусиятҳои вижаи осури Сипеҳр Абуабдуллои Ҳасанзод баён намуданд. ҳамасола дар мавзӯи бехатарӣ аз сӯхтор озмуни расми беҳтарин миёни кӯдакону наврасон ташкил карда мешавад. даври ҷумҳуриявии ин озмун имсол дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ ташкил карда шуд ки аз рафти он ҳамкоронамон гузориш омода намуданд. дар даромадгоҳи боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ намоиши таҷҳизоту воситаҳои сӯхторхомӯшкунӣ, инчунин расмҳои эҷоднамудаи иштирокчиёни озмун расми беҳтарини кӯдакона дар мавзӯи бехатарӣ аз сӯхтор ташкил карда шуд. озмуни мазкур бо ташаббуси Саравсати хадамоти давлатии оташнишонӣ, Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. намояндагони Саравсати хадамоти давлатии оташнишонӣ ва Вазорати маориф ва илм аз намоишгоҳ дидан намуда бо корҳои эҷодии хонандагон аз наздик шинос шуданд. зимни боздид иштирокчиёни озмун дар бораи муҳтавои расмҳои худ, роҳҳои пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор ва тарзи дурусти амал намудан ҳангоми сар задани сӯхтор маълумот пешниҳод карданд. Когда мы узнали, что случился пожар, ни в коем случае не надо паниковать. Лучше надо взять полотенце, обмочить его и привязать его к лицу, а потом лечь на пол. Ведь ядовитый дым огня бывает сверху, а не снизу. Когда мы ложились на пол, надо осторожно выйти из комнаты. А когда вышли из комнаты, надо закрыть дверь, иначе огонь выберется наружу. А потом уже выйти из комнаты и звонить пожарным по номеру 01 или 101. бояд зикр намуд ки озмун дар 4 марҳила муассисавӣ, шаҳриву ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. ба даври ниҳоӣ зиёда аз 70 нафар хонанда аз шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишвар роҳхат гирифта беҳтарин корҳои эҷодии худро пешниҳод намуданд. мақсади баргузории озмун ин баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии хонандагон, дар онҳо тарбия намудани мардонагиву шуҷоат, далерӣ ва пешгирӣ намудани ҳам ҳолатҳои сар задани сӯхтор мебошад ва боварии комил дорем ки ҳамкориҳо миёни Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт бо идома меёбад ва чунин озмунҳо бештару бештар ба нақша гирифта мешаванд. албатта чунки имсол соли таърихӣ аст барои миллати тоҷик, ҳама он озмуну мусобиқаҳое ки роҳандозӣ ва баргузор карда мешаванд дар доираи ҳамон саҳнаҳои таърихӣ ки дар пеш ҳастанд. 29 солагии рӯзи ваҳдати миллӣ ва 35 солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуданд. пас аз боздиди кори эҷодии довталабон, иштирокдорон суханронӣ намуда таъкид карданд ки чунин озмун ҳамасола миёни хонандагони муассисаҳои таълимии кишвар баргузор мешавад. ҳадафи асосии он тарбия намудани наврасон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ҷасорату далерӣ, баландбардоштани сатҳи дониш ва малакаи онҳо, оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор, инчунин ташаккули фарҳанги бехатарӣ дар ҷомеа мебошад. ман хеле хушҳолам ки барои мо инчунин озмунҳоро ташкил мекунанд. расми худро дар мавзӯи бехатарӣ аз сӯхтор кашидам ва ман дар чандин озмунҳо иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштам.
сипас баҳри болитахотири иштирокчиён ва меҳмонон барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони наврази соҳибистеъдод манзури ҳозирин гардонида шуд. Бояд гуфт ки расмҳои тасвирнамудаи додталабон ба ҳайати ҳакамони озмун барои баҳогузорӣ пешниҳод гардиданд. Пас аз баррасӣ ва муайян намудани натиҷаҳо, ғолибони озмун аз рӯи ҷойҳои намоён муайян шуда бо диплом, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. дар душанбе беҳтарин шиноварони наврас муайян гардиданд. дар пойтахт чемпионати шаҳрӣ оид ба шиноварӣ миёни кӯдакон ва наврасон баргузор шуд ки ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ва рӯзи ваҳдати миллӣ бахшида шуда буд. мусобиқа дар муассисаи махсус гардонидашудаи варзишии кӯдакон ва наврасони захираҳои олимпии рақами 4 доир гардида, ҳадафи он рушди варзишиёбӣ ва ҷалби насли наврас ба тарзи ҳаёти солим арзёбӣ мешавад. ба муносибати рӯзи ваҳдати миллӣ мусобиқаи шаҳрӣ оид ба шиноварӣ миёни кӯдакон ва наврасон доир шуд ки дар он варзишгарони ҷавон маҳорати худро дар ин намуди олимпии варзиш нишон доданд. Ба мусобиқа дар маросими тантанавии ифтитоҳ расман ҳусни оғоз бахшида шуд. дар он роҳбарони соҳаи варзиши шаҳри Душанбе, маъмурият ва ҳайати мураббиёни муассисаи махсус гардонидашудаи варзишии кӯдакон ва наврасони захираи олимпии 4 иштирок намуда иштирокчиёнро ба оғози сабқат табрик гуфтанд. зимни суханронӣ масъулон таъкид карданд ки ҳадафи асосии мусобиқа баланд бардоштани сатҳи омодагии кӯдакон дар шиноварӣ ва таъмини амнияти онҳо низ мебошад. Ба гуфтаи онҳо, омӯзиши дурусти шиноварӣ яке аз роҳҳои муассири пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар ҳавзҳо ва обанборҳои кушод дар мавсими тобистон маҳсуб меёбад. аз ин рӯ аз волидон даъват карда шуд ки фарзандони худро ба машғулиятҳои варзишӣ ҷалб намуда, омӯзиши онҳоро ба мураббиёни соҳибтаҷриба бовар намоянд. ҳадаф аз баргузор намудани чунин чорабиниҳо пеш аз ҳама ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалб намудани кӯдакону наврасон ба намудҳои варзишӣ мебошад. нисбат ба соли гузашта шумораи иштирокчиён қариб ки 1 баробар зиёд шуданд, байни ҳам рақобат намуданд ва беҳтаринҳо ба марҳилаи ниҳоӣ, яъне ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки санаи 20 ва 21 июни ҳамин сол баргузор мегардад, рохат гирифтанд. шиноварони наврас дар масофаҳои 25 ва 50 метр байни ҳам рақобат карданд. барномаи мусобиқа шиноварии озод, шиноварӣ ба пушт ва сабқатҳои эстафетиро дар бар гирифт. барои мураббиён ин мусобиқа имкони хубе буд то натиҷаи заҳматҳои шогирдони худро арзёбӣ намуда, варзишгорони боистеъдодро барои мусобиқаҳои минбаъда интихоб намоянд. ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ба варзиш барои дарёфт ва тарбияи истеъдодҳо мусоидат мекунад, ки метавонанд дар оянда Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ намояндагӣ кунанд. Мне очень понравилось. Спасибо, что я получила 3-е место. Приходите, если хотите заниматься плаванием, пожалуйста. Это очень хороший вид спорта. Он помогает всему здоровью. дар анҷоми чорабинӣ маросими ҷоизасупорӣ баргузор гардид ва ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқа барои натиҷаҳои баланд тӯҳфаҳо ва медалҳо тақдим гардид. бинандагони гиромӣ, инҷо расидаем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. хайр, саломату сарбаланд бимонед.